Наврӯз лола орад, май дар пиёла орад, пайғоми навбаҳорон бар кӯҳу ёла орад. Наврӯзи навбаҳорон бар дӯстон муборак, ҷашни гулу муҳаббат дар бӯстон муборак. Наврӯз навҷавон аст, Наврӯз ҷовидон аст, аз рӯзгори дерин зеботарин нишон аст. Наврӯзи навбаҳорон бар дӯстон муборак, ҷашни гулу муҳаббат дар бӯстон муборак. Дӯстони азиз, салом. Сомонаи Пресса ТЖ ва ютуб канали он тасмим гирифт, ки озмуни шеъри Наврӯз дар сомонаи Пресса ТЖ-ро эълон намояд. Иштирок дар озмун хеле сода аст, яъне синну сол моҳият надорад. Шумо танҳо тавассути телефон ё воситаҳои дигар як шеъри баландмазмунро қироат намуда ба суроғаи мо фиристед. Барои ғолибони озмун се ҷой муайян шудааст. Ҷои аввал 1500 сомонӣ, ҷои дуюм 1000 сомонӣ ва ҷои сеюм 500 сомонӣ. Ғолибон бо се китоби тозанашри сармуҳаррири нашрияи Тоҷикистон Шариф Ҳамдампур мукофотонида мешавад. Ғолиб ҳамоне дониста мешавад, ки шеърҳои қироатнамудаи ӯ дар ютуб-канали Пресса ТЖ аз ҳама овози бештар пайдо кунад. Озмун аз аввали моҳи феврал оғоз ёфта то 20 марти соли равон идома меёбад. Шитобед, ғолибиятро ба даст оред ва мукофотҳоро соҳиб шавед.